آمده. ما مردک سخن گفت، جواب گفت، میگم جواب خواهم گفت. ما برای لوزش بلیت گرفتیم برای تلفن. میتونی удалить کنی بلیت های منه. اگر تلفن ندادنی نباشه сумна пожалуйста обратно партове. ранги одам вore тоҷик вore гуфтаисам. суми мина обратно партове. бемина билет дар кор нест агар накунӣ ҳамин кора. ай лавсту бигарди ай телефон. илтимос сумна бигардме. ё ки телефон ами чи хеле абишад ки дина бо худам парсидмад. ҳастай бо айфон гуфте ҳо бина партои сума. сума партофтам. нашава илтимос обратно сума партове. парто адреста ҳозир мепармиём ба худо қасам бо 20,000 мехарам ай пеше. нахаридаги последний пидар аст. парто ба худо ҳозир миём. ман ами лубеш намедонам шумо дар куҷо ай лубеш чанд ха нишон метиҳад ба худо қасам миём мехарам ҳозир. адреста парто ҳозир миём. неки наличи мехарам барои картама ба фикрам заблокировать менам уже. ҳамин галасаҳои ма гӯш кар ман мегӯм ки миём бо дар 20,000 мехарам. агар бошам тари возможност неки наличи мехарам. кабол хун ҷавоб ди ба худо ҳозир миём бо мехарам.